салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боваримон дорем. Хубе иншалло ҳар як шумо аэропорти Вунуковада қарор дорем, то ки ай вазъият шуморо хабаррасон кунем ва пешакӣ як хабара мехостум шумо дар расонам ки ай тарафи муовини аввали вазорати корҳои дохилии Россия гуфта шидаги ай Александр Горовой ки ай 1 декабр дар аэропортҳои Москва, аэропортҳои Домодедово ва Вунуково, Жуковский, Шереметьево ва ҳамчунин границаи Маштакова, Оренбургский област нафарҳое ки меоянд ай уво фото и дикталоскопически проверка гузаронда шуда баъдан иҷозатиянд ба Россия дар омадан ки ин чӣ маъно дорад. Яъне нафарҳое ки ай 1 декабр меоянд дар аэропорт ва ҳамчунин чӣ ки гуфтем дар границаи Маштакова сурат ва отпечатка мегиранд, яъне изи ангушт ки и барои нафарҳои депортатсия гардонданд, барои нафарҳое ки ном фамилияшон алиш кардагиянд ки яке ай номҳошон депортатсия дорад ва ҳамчунин барои одамои хатарнока ба Россия раҳ натиҳанд гуфта. Яъне тафтишот зиёдтар мешавад ва бигем ки баъд 1 декабр ҳаракат мекунем ай нафарҳои меомадагӣ бо пурсон шавем ба шумо маълумот расонем. Аэропорти Вунуково вазъиятш чӣ гуна? Чӣ хеле ки медонед ҳама вақт реклама мешавад, нафарҳои да билети ҳавопаймо фарқият надорад ай Россия ба Тоҷикистон ё ки ай Тоҷикистон ба Россия кадом шаҳреш ки бошад, номерҳои мондагида дар WhatsApp муроҷиат карда ба дили пир харидорӣ карда метавонед. ҳамчунин и бародарҳои ма ки номероша мондум ҳиҷома мекунанд дар ҷои зиндагӣ мекардагӣ Москва ва Московский област. Телефон кунед, айнои мо саломшон бигем, муомила кунед, иншаллоҳ гӯя ҳиҷома мекунанд бигем ва мешавад қонунҳое ки пешниҳод мешавад, мешавад қонунҳое ки ба имзо мерасад, мешавад қонунҳое ки ба кор медарояд. ҳар як тайваёра видео карда дар YouTube монда наметонем. Дар Telegram канал мешавад, силкаша дар комментария мемонам, дарои обуна шавем, хабардор шавем ва вазъията хабаррасон мекунем нафарҳои мерафтагӣ да аввалан ки ай аэропорти Вунуково рафтаниянд. Тафтишот чӣ гуна меган нафарҳои беҳуҷҷат. Тафтишот ҳаста. Бисёри вақт ё медонанд ки кадом вақт рейсай наздикии рейс да меистанд. Масъалан бигирем рейс бегап бошаду шумо обед биёен, тафтиш нестай, наздик шавад, тафтиш мешавад. Дар ҳолати беҳуҷҷат будан, ҳуҷҷат пурсанд, муомила карда гузашта мешавад ва пограничный контрол фақат кадом нафарҳоя мегардонанд, ҳамон нафарҳое ки қарз доранд, қарзошона муддати зиёд насупордагианд, муддати зиёд просроча нишидагиай ва судеб нишидагиай, ҳамон нафарҳоро мегардонанд, дига ҳама бигем бекамбудӣ меравад. Фарқият надорад, мигратсионӣ надорем, гум кардагиен, дубликатай ё ки печатҳои қалбакӣ дорем, ягон ҳуҷҷат надорем, як паспорти холӣ дорем, мерафтагиёда пограничный контрол намегардонанд, ҳатто депортатсия ҳам дошта бошем. Ан нафарҳои меомадагӣ чӣ гуна шид вазъиятш? Бигем хела шид, бигем маълумот нарасондем. Меомадагиёро ай тафтиши дуюмбора мегзаронанд, вале ранги пеш 2 рӯз 3 рӯз дар аэропортҳо манъ накардааст. Яъне нафарҳои мегардондагиам назар ба пештарара камтарай, вале айни замонам Вунуковора тавсия наметиҳем. Жуковский хубтара ки дина як модар ва фарзандаш да билет гирифта будем омадак, муддати 1 соата баромад ки бо фарзанд дора гуфта барвақттар ҷавобш додиянд дар аэропорти Жуковский. ҳамин қадар маълумот шояд бошад саволе ки мо дар видеомо нагуфта бошем дар комментария нависем, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. боқӣ паноҳи Аллоҳ миннатдормай ҳаматон бошен, обуна шидана ёд набурорем, гап нест.